Раҳим Продакшн. Ҳамин ман ҳайрон мешавам духтарои ҳозирада. Ҳамин гуфтам ганҷ инҷо ба хубӣ хай ақаллан як бор дар мулоқотгоҳи мо ҳамин дер накисиданияда бо дер мекунам. Акбо ман ба орзу ҳавас гил диздам омадам. Дунё ғами дил ғами ҷон. Дунё ғами дил ғами ҷон ғами оби равон дунё ҳазор раҳмат ғами дил ғами ҷон ғами оби равон дунё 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 ғами дил ғами ҷон ғами оби равон дунё. Ҷон, саз хуб саломатӣ хуб корона чия бре? Куҷо? Ягон ҷо тамошо бре мо файрод кардӣ биё гуфтӣ ман дер кардам. Асаҷон, ин гила ба қаб ин гил барои ту. Вай, ка гили хушрӯмада падарка кардӣ? О, гили хушрӯай. Рамай ҷоҷо, куҷо мерем тамошо? Ҷо намерем. Гӯш кун Асаҷон, ту бира хона, ман худам ба зангит мезанам. Бира ман кор даем, ман кор даем. Кор даем, ман кор даем. Бира гуфтам, бира охи ман кор даем. Э, ман тура гуфтестам, намерам гуфтум, намерам значит. Ай? Оҳ, ту балое! Ман дар табу тоби туам, хона хароби туам, ман мани девонаи ошиқ. Хона биё ба гавз. Дунё! Чо кеш қурбон? Ганҷина, арӯси қассоб намешӣ? Ба худо қассобум то арӯси мо. Не, бугу меша, меша. Ганҷина? Мега қассоб гузашти, ба кӣ монандай? Ҳозир хоша киштӣ? Ай куҷо хит кардӣ хошай? Зард ая? Дӯстони азиз, дангичада хамидем. Стандарт бекун. Хамидем ози насиб карда бошад саҳначаҳои нав ба нав қатъи акай Раҳим. Бо ҳамун краскои лахидо набошад. Мумкин ҳамин хел бошад. Дальше оз мебинем ки дангича доран ё не. Ина сайёра вешна қатъи ё бурж гап мезанад. Кия хунав? Бовар накунед гап зад. Сайёра созӣ. Саломатӣ хуба. Ина ира шинохтем. Ира мо нав ай хитой овардем. Ин мебинем ки апай азиз мо шикамба дангича чӣ хел меварад. Агар зур боша баъд рекламаш мекунем ки зур айна ки агар кам вар дора мегем не. И почак по забона ё пои одамай. Ба худо нигоҳ ку, забона нигоҳ ра муза нестай. На ту нигоҳ ра муза. Хай на мебинем. Чӣ ба намехӯред? Ина дӯстони азиз, дангича инҷа бо камерачи ҳам дорем, камерачи рафтак. Не, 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 ҳозира реш дакор нест. Утари чизои хатарнока гап назан. Ина ма чандта дангича дошта бошам? Эй, чӣ? Қурбон созай дангича хурдӣ? Хурдӣ? Краска лахидо? Сайёра, ту чӣ ба намехӯрӣ? Ту чӣ ба намехӯрӣ? Ба худо? Қанд табза. Ини бачаи сайёрай, Муҳаммадҷон. Ганҷина ту мехӯрӣ дангича? Хуб маззаша бугу чӣ хелай? Не, не. Ҳо, о, я ду та биги биём. Чор та биги мегам. Ки ҳар мо намехӯрем ду та. Мо намехӯрем самоса, расчёти худтона бигирем. Созай? Кӣ гуфт? Куя бор бихӯ ягон кас наидай. Созай? Бомба! Е ароматашай зур. Зур буда? Молодцы, просто. Молодой человек, я? Ина ба гӯшти? Моё катат монда, майда надори оҷи? Ясма ясмо надори? Ясма ясма мехӯрем. 5 суман нагон. Шинохта ака акама. Эҳола шинохта карга. Ин девной Душанбе. Бародарои азиз, дар Норак ба гӯшти хар гӯшт қатӣ. Самбуса. И ака манами ай пули моҳифурӯшӣ дандонаша тилло карда, я? О, диди, металл. Хайна, дӯстони азиз, худо нигаҳбон, мо дар иштиёитон касе мехӯра ош шава. Ганҷина, қассоб мешавӣ? Зани қассоб намешӣ? Намешавам. Ганҷина биқаб кутовара. Назани гӯштава, на хел сурат. Ганҷина мега қассоб да гузашти, и ба кӣ монандай? Ҳозир хоша киштӣ? Ай куҷо хит кардӣ хошай? Зарда, я? Лабай, не ҳеч мегум ту молодец буда. Не ҳеч не, мегум молодец буда. Ту бачаи зур буда. Ман бачаи зурум, а? О, ту бачаи зур буда. Чира нигоҳ дорӣ? О, на бачака. О, мешиносам. Кия? Ҳотали. Вай ман қатима кор мекунад дар ҳамин ҷо. Вай бо читай ман ҳамин амҷа охраният мекунам. Ҳамун сигарет кашидеста? О, вай ҳамин феъли безеб дор, одат сигарет. Ман гуфтам ки нағз намебинам. Ман нағз намебинам, вай сигарет ме. Биқапш. Биқапш, биқапш наместа, биқа. Наместа? Орутсиё. Миштай ку? Эй, кияй? Эй, қурбон кияй? Қурбон. Ман медонӣ киём? Шоҳи регарӣ. Я бор дига, аба чанд се бор дига биқапарон дуҷа дихта мешавад. Салому алайкум дӯстони азиз ва ҳаводорони апаи Маҳина, апаи Сайёра. Ҳама чикирӣ бихӯра, имсол чикирӣ ганда қимат шида ё шилхада гузашт, яъне ки дарзаш дар кангир бепула хӯрдесе на? Омедай барои чи чикирӣ намехӯрем? Ай ноябр ман ҷоми шаҳр омадеса будам, таксира ман кардем, пурсидем ки чикирӣ чанд сум, мега кило мекашем, килоаки 20 сум. Килош 20 сум арзон буда, килош 70-80 сомон. Эй! Ман кило чикирӣ 70-80 сум шуда гуфтам, миён аз замини ман шилхои гови мана мехӯрен. Э, ғам, раҳм дорен, инсоф дорен. Шумо чикирию шилхаро ҳозир мехӯрен, гови ман зимистон чӣ мехӯра ба? Ака, ака қурбон, баъд ака говот майла, бояд гови ту шир бита, алафоира хӯрдан, баъд кира меҷӯшӣ дига? Хай, хитон хулоса броне, аломат дида та сакта меша уже. Буфе, шир худиш 5.5 сум, 6 сум шуда литраш. Ҳама ҳам гов чӣ фарқ дорад, мо хӯрда. Айна тамом. На, ба ҳазур бихӯре аган ина, то хитатадем. Дар назар дора. Ина миёзе, ина мира метавон банда, дар гардантон банде, дур дур нагард. Агар ранги гови шелалишон шата бизанед, дар танаи чормағ мебандед туро.